Ассалому алайкум ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Дар навори имрӯзаи мо зиёда аз 17-18 мошине аст ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp равон кунед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Дастгирӣ кардани онро фаромӯш насозед. Дӯстони азиз, якум мошини фурӯшии Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 60 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 378 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. Дуюм мошини фурӯшии мо Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад, фақат пул дар корай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 13 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 82 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. сеюм мошини фурӯшии мо Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин дара, документҳои яксола, мошин кор дорад, савдо камтар меша, фақат пеши мошинда. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 22 500 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 142 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. чорум мошини фурӯшии мо ВАЗ 2114 мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотор 2.1, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин задагӣ пусидагӣ надорад, камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 20 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 126 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. панҷум мошини фурӯшии мо ВАЗ 21099 мебошад ки соли бароришаш 1995, объёми мотори 1.5, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Норак. нархи мошин 10 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 63 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. шашум мошини фурӯшии мо ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 1992, объёми мотори 1.4, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бо арзон мешавад. қарор дорад ин мошин дар Гисар. нархи мошин 7 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 44 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳафтум мошини фурӯшии мо BMW 3 Series мебошад ки соли бароришаш 2000, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 38 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 239 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳаштум мошини фурӯшии мо Daewoo Tico мебошад ки соли бароришаш 1997, объёми мотор 0.5, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 баллон нав, страшно пур дар кора, билет дорум мерам. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 9500 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 60 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.
нҳ мошини фурӯши моҳи Daewoo Nexi мебошад, ки соли барорӣ 6995, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. Дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор, коробка, ходовои 100%, аккумулятор нав, магнитофон нав, чихолҳои ласси туркӣ, 4 баллон, центр замок. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 21 000 сомонӣ. барои зира гардонем 132 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. даҳум мошини фурӯши моҳи Opel Astra G мебошад, ки соли бароришаш 2000, объёми мотор 06, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мотори 1.6 Ecotec гази евро 4, 8 моҳ ҳуҷҷат. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 36 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 227 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 11 мошини фурӯши моҳи Mercedes-Benz мебошад, ки соли бароришаш 1995, объёми мотор ДВД, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб аст, срочно фурӯхта мешавад. 4 баллони нав, документош 11 моҳ, 4 электропакет, сидени шлифт бо чақчақ мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 221 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 12 мошини фурӯши моҳи BMW 5 Series мебошад, ки соли бароришаш 1996, объёми мотор 2.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагии пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 30 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 189 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 13 мошини фурӯши моҳи Mercedes-Benz мебошад, ки соли бароришаш 2001, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинчаи хубай, ходовои кардагӣ, мотор газанадидагӣ, савдо дар назди мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 38 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 239 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 14 мошини фурӯши моҳи Daewoo Nexi мебошад, ки соли бароришаш 1994, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагии пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 94 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 15 мошини фурӯши моҳи ВАЗ 2110 мебошад, ки соли бароришаш 2001, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газу бензин кор мекунад. краскаи заводской то 2022 моҳи феврала документ дора, алиша мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 12 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 76 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 16 мошини фурӯши моҳи ВАЗ 2107 мебошад, ки соли бароришаш 1996, объёми мотор 06, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно фурӯшиай, бояд чӣ савдо меша, состояниш ай 2003 навай, коробка 4 тагаҳай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 11 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 69 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 17 мошини фурӯши моҳи Opel Astra F мебошад, ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 10 моҳ ҳуҷҷат, кондитсионер дора. мошин задагӣ пусидагӣ абсолютно надора. мегирӣ ҳайш мекунӣ, фақат танировкаш бучидагиай. бародаро, савдо дар пеши мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33 300 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 210 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 18 мошини фурӯши моҳи ВАЗ 2110 мебошад, ки соли бароришаш 2004, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ,
коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин созай тонировкаи яксола, документ нав, магнитофон, калонкои соз, телевизор, мотори 1.6 срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат нархи мошин 18500 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 117000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 19 мошини фурӯшии Opel Vectra B мебошад, ки соли барорӣ 6999, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 34000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 214000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.